донишан дар дил чароғи равшан аст. Чунин аст мавзӯи имрӯзаи ток-шоуи Печутоби замон. Ино барои олимпиада ва иштирок карданд, рафта ҷой гирифтанд, бисёр барои худ таҳкурсӣ мекунанд. Бо муаллим шишта тайёр медидем, саволоиша тайёр мекардем. дастоварди шумо кадом аст? ҷои сеюм аз фани англисӣ. аз синфи ҳафтум сар карда то ҳамичоға дар бисёр олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок кардам. аз забони англисӣ шеър менависад. ман маликаи олимпиада шудам. математика писарам зор буд, ҳамрӯз чизе шуд ки математика нарафта англиси гузашта мондааст. худам оз нима ҳайрон шудам. ҳар як дастоварде ки фарзанд мебирад барои волидайни ифтихор аст. ман бисёрта рӯзномаша мебинам ҳар ҳафта. мебинам фақат баҳоҳои аъло. инҳо метавонистанд ки боз ҳам ба дастоварди бисёр баландтар ҳам ноил гарданд.